шиноварӣ дар тамоми ҷаҳон ҳамчун яке аз воситаҳои асоситарин аз ҷиҳати ҷисмонӣ ҳаматарафа инкишоф додани инсон новобаста ба синни сол истифода бурда мешавад. ҳангоми машқ дар ҳавз бадан ба ҳаракат даромада рагҳои хун тамрин мегиранд ва фишори он ба меъёр медарояд. салом бинандагони азиз ва алоқамандону дӯстдорони варзиш. дар ҳақиқат имрӯзҳо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои истироҳати фароғати наврасон тамоми шароитҳои мусоидро фароҳам меорад. яке аз ин маркази истироҳатию фароғатии кӯли сайёҳии Душанбе мебошад, ки соли 2019 аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон мавриди истифода қарор ёфтааст. фикр мекунам, ки шумо аллакай ба хубӣ пай бурдед, ки шартҳои барномаи имрӯзаи матин аз рӯи кадом навъи варзиш баргузор мегардад. ва мо ҳайати эҷодӣ тасмим гирифтем, то шумораи навбатии барномаи матинро аз ин макони зебо аз рӯи шартҳои варзиши обӣ таҳия намоем. ёдовар мешавем, ки барномаи матин бори нахуст бо дастгирии Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ таҳия мегардад. дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барнома шуморо бо дастаҳо ва ҳайати якамон шинос мекунем. дастаи якум Истиқлол ном дорад. дастаи дуюм бошад Сомон ном дорад. ва ниҳоят дастаи сеюм Ваҳдат ном гирифтааст. инак мегузарем ба муаррифии ҳайати якамон. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, довари дараҷаи байналмилалӣ Мавлон Сафаров. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, довари дараҷаи байналмилалӣ Баҳриддин Кабиров. довари барнома Муҳаммад Саъдуллоев. тамошобинони азиз, фикр мекунам, ки шартҳои барномаи имрӯзаи матин аз рӯи намудҳои варзиши обӣ дар шакли даставӣ хело ҷолибу шавқовар хоҳад гузашт. ба иштирокчиён барор мехоҳем, ба шумо тамошобинони азиз истироҳати бофароғатро таманно дорем. тамошобинони азиз, айни ҳол мо дар назди аттраксионҳо қарор дорем ва баландии ин аттраксион 18 метрро ташкил медиҳад. ёдрас мешавем, ки аз ҳар як даста 2 нафарӣ бо таҷҳизоти махсусиёи расон бо суръати баланд поин шуда ба хати марра мерасанд. дастае ки ҳарчи зудтар дар муддати кӯтоҳ ба хати марра ҳозир шуд, имтиёзи лозимаро ба даст меорад. дӯстони азиз, акнун бо ишораи довар шарти аввали барномаи матин оғоз гардид ва акнун мебинем, ки аз дастаи Истиқлол 2 нафар иштирокчиён ҳаракат карда истоданд. ёдрас мешавем, ки баландии аттраксион 18 метрро ташкил медиҳад ва аз ин баландӣ иштирокчиёни дастаи Истиқлол ҳаракат карда омада истоданд. ва акнун мебинем, ки дар муддати чанд сония ё ки чанд дақиқа ба нуқтаи муайяншуда ҳозир мешаванд, аллакай аз аттраксион берун шуданд. ҳаракат кунед, каме дигар мондааст дӯстони азиз. ва мебинем, ки онҳо бо дастони худ ҳарчи зудтар ҳаракат карда истоданд, ки toe ки аз анамун хати марра гузариш намоянд. аллакай онҳо расиданд. офарин мегӯем. тамошобинони азиз, дастаи Истиқлол шартро дар муддати 52.9 сония иҷро намуд ва бе ягон хатогӣ ба хати марра ҳозир шуданд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати дастаи Сомон. иштирокчиёни дастаи Сомон аллакай ба шарти барнома пардохтанд ва акнун мебинем, ки ин иштирокчиён чӣ гуна ҳунари истеъдоди худро нишон медиҳанд. тамошобинони азиз, бори дигар ёдрас мешавем, ки барномаи матин дар як макони зебо, дар як фазои ором, дар як минтақаи зебои диёри пойтахти азамон шаҳри Душанбе гузашта истодааст. дастаи Сомон ба хатогӣ роҳ дод. навбати дастаи Ваҳдат фаро расид. дӯстони азиз, инак иштирокчиёни дастаи Ваҳдат ба шарти барнома пардохтанд. акнун мебинем, ки аллакай ҳаракат карда истоданд. ин аттраксионҳо ба худ як хоси хубе доранд. дӯстони азиз, шакли морпеч гирифта шудааст, ки дар дохили аттраксион онҳо чанд маротиба давр зада ва баъдан аз аттраксион берун мешаванд.
ин як ба худ як нозукие дорад ки пас аз давр задан иштирокчиён каме мувозинати худро гум мекунанд ва ҳаракат барои онҳо каме мушкилтар мегардад. ва мебинем ки аслиддин афтида аст бидуни таҷҳизоти махсус ё расон ҳаракат мекунад, ҳамдастааш бошад бо дастони худ дар болои анамун таҷҳизоти махсус ё расон ҳаракат карда истодааст. дастаи ваҳдат шартро дар муддати 51 ва 48 сония иҷро намуд ва ин ҳам ба хатогӣ роҳ дод. ҳамин тавр аз миёни дастаҳо дастаи Истиқлол ғолибиятро ба даст овард. шарти аввали барнома дар яке аз аттраксионҳои кӯли душанбе доир гардид. чун ғолиб аз рӯи вақт муайян мешуд, дастаи Истиқлол бо нишондоди 52.9 сония шартро бехато иҷро намуд. ба ҳамин тарз тими мазкур соҳиби 10 гол гардид. тими ваҳдат ба иштибор роҳ дода 9 имтиёзро ба даст овард. дастаи Сомон бо 8 гол дар хатти сеюми ҷадвал қарор гирифт. бинандагони гиромӣ, барномаи матин аз маркази истироҳатию фароғатӣ кӯли сайёҳии Душанбе идома дорад. Инак расидем ба шарти дуюми барнома. дар шарти дуюм иштирокчиён дар масофаи 50 метр зери об шино карда бояд ҳарчи зудтар ба хатти марра бирасанд. дастае ки дар муддати кӯтоҳ ба хатти марра ҳозир мешавад ғолибияти софро ба даст меорад. ва инак дӯстони азиз, бо штаки довар шарти дуюми барнома оғоз гардид. акнун мебинем ки иштирокчиёни дастаи Истиқлол як хел ҳаракат карда шино карда омада истоданд. ёдрас мешавем ки он масофае ки онҳо тай мекунанд 50 метрро ташкил медиҳад. ва акнун мебинем ки дар муддати чанд сония ё ки чанд дақиқа иштирокчиён ба хатти марра ҳозир мешаванд. шиноварӣ ин яке аз воситаҳои асоситарини аз ҷиҳати ҷисмонӣ ҳаматарафа инкишоф додани инсон новобаста ба синну сол мебошад. ва дӯстони азиз, имрӯз мебинем ки иштирокчиёни дастаи Истиқлол шино карда истоданд, вале суръаташон на чандон баланд аст. аллакай 2 нафар ба хатти марра ҳозир шуд. акнун нафари саввумин мондааст. нафари сеюмро мебинем ки он қадар шино карда наметавонад. фикр мекунам ки бори аввал аст дар ин гуна макон иштирокчии дастаи Истиқлол ба шиноварӣ машғул шуда истодааст. аз нозукиёи шиноварӣ он қадар огаҳ нест ва ин метавонад ки кори дастаро барбаст бидиҳад, зеро дар ҳоле ки 2 нафар агар дар муддати кӯтоҳ ба хатти марра ҳозир шуд, нафари саввум муддати яъне ки тӯлонӣ дар зери об истод, ба хатти марра омаданаш мушкилтар бошад, ҳозир шуданаш ба кори даста мушкилӣ эҷод мекунад. ва мебинем ки аз идомаи бозӣ даст кашида истодааст. дӯстони азиз, дастаи Истиқлол шартро дар муддати 2 дақиқа ва 3 сония иҷро намуд, вале ба хатогӣ роҳ дод. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати дастаи Сомон. ва дӯстони азиз, иштирокчиёни дастаи Сомон ба шарти барнома пардохтанд. акнун мебинем ки онҳо дар муддати чанд дақиқа ба хатти марра ҳозир мешаванд.
دوستان عزیز اکنون می‌بینیم که دو نفر اشتراکیان دسته سامان حرکت کرده ایستادند تا اینکه به خط مرا حاضر شوند. البته شناوری این کار آسان است. بینندگان گرامی، نه هر کس میتواند از عهده اجرای شناوری به خوبی برآید. برای این باید شناور بودن در کار، برای این باید هر روز در این نمود ورزش به شناوری مشغول شدن در کار. شناوری رو برای آموختن شناوری همین گونه مکان‌ها بسیار مکان مساعد است به مانند مرکز سیاحی و استراحتی کوره دوشنبه بسیار یک مکان مساعد است برای آموختن شناوری، نازکی‌های شناوری. دوستان عزیز اکنون می‌بینیم که نفر دومین با مشکلات زیاد به خط مرا حاضر شد. دسته سامان شرط را در مدت 1 دقیقه و 42 ثانیه اجرا نمود و به خطاگی زیاد را داد. نوبت دسته وحدت فرا رسید و اینک اشتراکیان دسته وحدت را می‌بینیم. بینندگان گرامی، الکی زیر آب شدند. می‌بینیم که به نهایت خیلی خوب شناوری کرده ایستادند. باید دیگر دسته ها من همین گونه باید شناوری خوب نشان میدادند. دوستان عزیز، احسن آفرین میگیم با این اشتراکیان دسته وحدت. خیلی فعال هستند، خیلی در آب خوب شنا کرده ایستادند. شناوری به خود نازکی دارد. بینندگان گرامی، در هر یک لحظه باید آنها نفس کشیدن، نفس آزاد کشیدن، نفس خود را باز بیرون برآورند. انا این است بینندگان گرامی شناوری. احسن میگویم با این اشتراکی دسته وحدت. الکی یک نفر به خط مرا رسید، نفر دوم اصل‌الدین هم حاضر شد. اکنون نفر سوم، چون همیشگی در هر یک شرط ما دیده ایستادیم که در هر یک دسته یک نفری اشتراکیان کاری مهنت و تلاش های هندسه های خود را بربست میدهند. بینندگان گرامی ببینید، دو نفر با صورت بلند به خط مرا حاضر شدند. نفر سوم باشد با مشکلی دوچار شده دیگر نمیتواند که حرکت نماید. سبب در چی؟ سبب در اون است که اونقدر با نازکی‌های این شناوری آگاه نیستند. این بار اول است که در مرکز استراحتی و فراغتی سیاحی کوره دوشنبه این برنامه را گذرانده ایستادیم و فکر میکنم که در برنامه‌های آینده حتما آنها از عهده اجرای شهر به خوبی میبرآیند. و دوستان عزیز، البته شناوری به خود یک نازکی خاص رو دارد. هر یک نفر باید وقتی که زیر آب داخل شد، در زیر آب باید شناور بودن در کار. دسته وحدت شرط را در مدت 1 دقیقه و 29 ثانیه اجرا نمود و غالبیت صاف را به دست آورد. در شرط دوم برنامه مهارت شناوری اشتراکیان سنجیده شد. این نوبت در شناوری نتیجه بهتر و دسته وحدت منظور نمود. تیم سامان با 1 دقیقه و 42 ثانیه صاحب 9 امتیاز گردید. عین حال تیم مذکور 17 امتیاز داشته در خط سوم جدول قرار میگیرد. دسته استقلال با 18 خال جای دوم را کسب میکند. بینندگان گرامی، رسیدیم به شرط سوم برنامه. عین حال من در بالای اترکسیون قرار دارم که درازیش 69 متر است، بلندیش 17 متر می باشد و از هر یک دسته 2 نفر اشتراکیان حرکت نموده به خط مرا حاضر می شوند. غالب از روی وقت معین می گردد. اینک دوستان عزیز، با اشاره داور شرط نوبتی آغاز گردید. اکنون می بینیم که اشتراکیان دسته استقلال با تجهیزات مخصوص یاری رسان حرکت کرده ایستادند در اترکسیون توربالنس که درازیش 69 متر است و بلندیش 17 متر رو تشکیل می‌دهد. و ببینید الکی اشتراکیان دسته استقلال الکی از اترکسیون بیرون شدند و اکنون می‌بینیم که چگونه به خط مرا حاضر میشوند. اونها رو ضرور است که هرچی زودتر باید حرکت کنند، به خط مرا حاضر شوند.
иштирокчиёни дастаи Истиқлол шартро дар муддати 41.65 сония иҷро намуданд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати дастаи Сомон. инак иштирокчиёни дастаи Сомонро мебинем акнун ҳаракат карданд ва мебинем ки дар муддати чанд сония онҳо ба хати марра ҳозир мешаванд. бубинед ки онҳо чӣ хел бо дастони худ ҳаракат мекунанд. аллакай ба хати марра ҳозир шуданд. иҷрои дастаи Сомон 41.94 сонияро ташкил намуд. навбати дастаи Ваҳдат фаро расид. инак дӯстони азиз, акнун мебинем ки иштирокчиёни дастаи Ваҳдат ба шарти барнома пардохтанд. акнун мебинем ки дар муддати чанд дақиқа ё ин ки чанд сония ба хати марра ҳозир мешаванд. ин аттраксион бисёр як ҷолибияти худро дорад ки вақте ки аз баландӣ онҳо поин мешаванд, ба он самте ки онҳоро таҷҳизот баландтар мебарад, боз аз он самт бубинед ки суръати ҳаракати онҳо хело тезтар мешавад ва аз ана ҳамун баландӣ аттраксион онҳо бо суръати баланд бо таҷҳизот ба ана ҳамин сӯи ҳавз наздик мешаванд. иҷрои дастаи Ваҳдат 34.35 сонияро ташкил намуд. билохира дар ин шаҳр дастаи Ваҳдат ғолиб омад. дар шарти сеюми барнома маҳорати иштирокдорон дар яке аз аттраксионҳои муҳташами кӯли Душанбе санҷида шуд. натиҷаи беҳтарро дар ин шаҳр тими Ваҳдат нишон дода, холҳояшро ба 29 адад расонид. дастаи Истиқлол бо 2 хол камтар дар зинаи дуюм ҷойгир шуд. дастаи Сомон бо 25 имтиёз дар хати сеюми ҷадвал ҷойгир аст. дӯстони азиз, расем ба шарти чоруми барнома. ба айни ҳол ман дар назди яке аз аттраксионҳои кӯли Душанбе қарор дорам ки ин аттраксион даврашакл аст. аз ҳар як даста дунафари иштирокчиён тавассути ин аттраксион ҳаракат намуда ба хати марра бояд ҳозир шаванд ва ёдрас мешавем ки ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. инак дӯстони азиз, бош такидовар шарти навбатӣ оғоз гардид ва акнун мебинем ки дар ин шарт иштирокчиён аз аттраксионе ки даврашакл аст чӣ гуна онҳо ҳаракат карда берун мешаванд ва бинандагони гиромӣ як нозукии худро дорад. дӯстони азиз, акнун мебинем ки иштирокчии навбатӣ чӣ гуна шартро иҷро мекунад. аллакай наздик шуда истодааст. ва аллакай иштирокчиён ҳаракат намуда ба хати марра наздик шуда истоданд. бинандагони гиромӣ, ёдрас мешавем ки барномаи матин бо дастгирии Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ бори нахуст аз маркази хизматрасонии истироҳатию фароватии кӯли Душанбе манзури шумо гардида истодааст ва акнун мебинем ки
иштирокчиёни дастаи ваҳдат ҳаракат намуда истоданд бо ҳар дуи дастони худ то ин ки ба хати марра ҳарчи зудтар бирасанд. дӯстони азиз, дар шарт чоруми барнома дастаҳо шартро бо навбат иҷро намуданд ва билохира дастаи ваҳдат шартро бехато ва дар сатҳи хуб иҷро намуд. ҳамин тавр ғолибияти ҳисобро ба даст овард. дар шарти чоруми барнома дастаҳо қувваашонро дар яке аз аттраксионҳои кӯли душанбе бо таҷҳизоти махсуси ёрирасон санҷиданд ва натиҷаи беҳтарро дастаи ваҳдат нишон дода шумораи холҳояшро ба 39 адад расонид. дастаи истиқлол бо 3 хол камтар дар зинаи дуюм ҷойгир шуд. дастаи сомон дорои 33 хол аст. тамошобинони азиз, расем ба шарти панҷуми барнома. айни ҳол ман дар назди аттраксиони френфал қарор дорам. баландиаш 18 метр бошад, дарозиаш 43 метрро ташкил медиҳад. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. инак аввалин иштирокчии дастаи истиқлол ба шарти барнома пардохт. акнун мебинем ки аз баландии 18 метр бо суръати баланд поин шуд. иштирокчии дуюмро акнун мебинем. дӯстони азиз, онҳоро зарур аст ки ҳарчи зудтар зуд пай ҳам шартро иҷро намоянд. дар ҳақиқат дӯстони азиз, як ҷолибияти худро дорад. бубинед ки аз ошёнаи ҳафтум онҳо ба поин бо суръати баланд ҳаракат мекунанд. барои ин иродаи қавӣ доштанд дар кор. бинандагони азиз, аллакай иштирокчиёни дастаи истиқлол шартро иҷро намуданд. дастаи истиқлол шартро дар муддати 41.66 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати дастаи сомон. дӯстони азиз, гуфтам ба маврид аст ки дар ин ҷо шитобкорӣ кардан мумкин нест, хело хатарнок аст. як амали нодуруст метавонад ки инсонро ба мушкилӣ дучор намояд. бори дигар ёддаст мешавем ки барномаи матинро бо дастгирии кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар ноҳияи исмоили сомонӣ аз маркази истироҳатию фароғатии кӯли сайёҳии душанбе манзури шумо гардонида истодаем. дӯстони азиз, дар ин ҷо тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. аттраксионҳои гуногун, ҳавзҳои шиноварӣ, бисёр як макони ҷолибу шавқовар аст. барои истироҳат фароғат намудан бисёр мусоид аст. бинандагони гиромӣ, иҷрои дастаи сомон 39.79 сонияро ташкил намуд. навбати дастаи ваҳдат фаро расид. инак иштирокчиёни дастаи ваҳдат шартро идома медиҳанд. вақте ки онҳо бо суръати баланд поин мешаванд, дар ин ҷо оби ҷамъшуда суръати онҳоро сусттар менамояд. ва иштирокчии ниҳоиро мебинем. дастаи ваҳдат дар муддати 28 то 38 сония ба хати марра ҳозир шуд. ҳамин тавр дар ин шарт ғолибияти софро ба даст овард. дар шарти панҷум ҳам дастаи ваҳдат мавқеашро дар садри ҷадвал нигоҳ дошт. айни ҳол тими мазкур 49 имтиёзро дар ихтиёр дорад. тими истиқлол бо 44 хол дар зинаи дуюми ҷадвал мавқеъ гирифт. тими сомон чун пештара дар хати сеюми ҷадвал қарор мегирад. бинандагони гиромӣ, барномаи матин аз маркази истироҳатию фароғатии кӯли сайёҳии душанбе бо дастгирии кумитаи иҷроия ҳизби халқи демократии
тоҷикистон дар ноҳияи исмоили сомонӣ идома дорад. Инак разем ба шарти ниҳоии барнома. Шарти ниҳоии барнома дар яке аз аттраксионҳои муҳташами кӯли душанбе ҷараён мегирад ва дар ин шарт дастаҳо бо қуввау нерӯи зиёд ва бо таҷҳизоти махсуси ёрасон иштирок мекунанд. инак дӯстони азиз, акнун аввалин шуда дастаи истиқлол шартро иҷро мекунад. ва акнун мебинем ки чӣ гуна онҳо ҳаракат мекунад. бубинед ки яке аз аттраксионҳои муҳташами кӯли душанбе аст ки дар ин се нафара бо таҷҳизоти махсуси ёрасон иштирокчиён ҳаракат карда истоданд. онҳоро зарур аст ки каме бо дастони худ ҳаракат намоянд, ҳаракат намуда ба хати марра ҳозир шаванд. ва акнун аллакай ба хати марра дастаи истиқлол ҳозир шуд. инак иштирокчиёни дастаи ваҳдат шартро иҷро карда истоданд. бубинед ки суръаташон бениҳоят баланд аст. бо суръати баланд ҳаракат карда истоданд ва онҳоро зарур аст ки ҳарчи зудтар бо ана ҳамун дастони худ ҳаракат намоянд, ба хати марра ҳозир шаванд. бинандагони азиз, бубинед ки бисёр мушкил аст ҳаракат намудан ва мебинем ки онҳо таҷҳизоти худро гузоштанду шино карда ба нуқтаи муайяншуда наздик шуда истоданд. аллакай ду нафари онҳо ба хати марра расид. нафари охиринро мебинем дӯстони азиз. ғолиб аз рӯи ҳамин нафари охирин омада муайян мегардад. дӯстони азиз, дар шарти сеюми барнома дастаҳо шартро бо навбат иҷро намуданд ва билохира дастаи ваҳдат шартро бехато ва дар сатҳи хуб иҷро намуд. ҳамин тавр ғолибияти ҳисобро ба даст овард. дар шарти ҳалкунанда дастаи ваҳдат пешсафиро аз даст надода дар маҷмӯъ соҳиби 58 имтиёз гардид. гарчанде тими истиқлол дар шарти шашум натиҷаи беҳтар нишон дод, лек холҳояшро бо дастаи ваҳдат баробар карда натавонист. дастаи сомон бо касби 50 имтиёз шартҳои барномаи матинро дар мақоми сеюм ба анҷом расонид. бинандагони гиромӣ, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матин ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардид. зинаи сеюми барномаи матинро дастаи сомон касб намуд. ҳасан мегӯем. ва аз ҷониби намояндаи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи исмоили сомонӣ алиакбар назаров ба ҳар як иштирокчӣ диплом, медал ва тӯҳфаҳои хотиравӣ спорида мешавад. ҳасан офарин мегӯем ба иштирокчиёни барномаи имрӯза, ки дар ҳар як шарт заҳмату талошҳои зиёд намуданд ва тавонистанд билохира мақоми ифтихориро аз они худ намоянд. ҳасан офарин мегӯем, як кафкӯбӣ мезанем ба ифтихори иштирокчиён.
دستای ما جای سوم را گرفت. ما خیلی خرسند هستیم. فکر میکنم برای ما خیلی دشوار بود و به ما قوا نرسید. شرط ها خیلی جالب بودن. ما در کل دوشنبه هم استراحت نمودیم هم راحت کردیم. مقام دوم باشد نصیب دسته استقلال گردید و همزمان همین گونه با اشتراکیان دسته استقلال مدال، دیپلم و تحفه‌های خاطروی به اشتراکیان دسته استقلال تقدیم می‌گردد. از جانب کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در نوع اسماعیل سامانی البته آنها در حقیقتاً توانستند که ارزنده این جایزه ها باشند. بسیار زحمت و تلاش های زیاد کشیدند. دسته ما در برنامه جای دوم رو به دست آورد. این برای ما نتیجه خیلی خوب است. کل دوشنبه به ما خیلی پسند آمد. شرط‌های برنامه متین خیلی شوق‌آور بودند. امروز که برنامه با دستگیری کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در نایه اسماعیل سامانی دایر گردید. برنامه را جالب و شوق‌آور گذرانده. تشکر به تشکیل کنندگان برنامه. طبق نتیجه گیری هیئت حکمان قهرمان برنامه امروزه متین دسته وحدت گردید. آفرین میگویم به دسته وحدت. یکی از دسته های بهترین بود که در برنامه امروزه متین در شرط های برنامه بسیار فعال بودند، بسیار زیرک و هوشیار بودند و توانستند بالاخره عنوان قهرمانی را مال خود نمایند. در حقیقت آنها ارزنده مدال و دیپلم و تحفه‌های خاطروی هستند. در کل دوشنبه با برنامه متین اشتراک کردیم. اینجا با ما خیلی پسند آمد. شرط‌های شوق‌آور بود و ما تلاش و کوشش‌های خودمون را کردیم و سرسبار جای اول شدیم. در این کل دوشنبه هم راحت کردیم و هم خواهایمون را سنجیدیم. و همسالای خود مصلحت می‌دیم که به اینجا آمده شناوری را یاد گیرند. بینندگان گرامی، این بود برنامه متین که با دستگیری کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در نوع اسماعیل سامانی از مرکز خدمت رسانی استراحتی و فراغتی کل سیاحی دوشنبه منظور شما گردید. باوری کامل داریم که برنامه امروزه متین به شما نیز پسند آمد. خیر تا برنامه آینده.